салом ба кулли алоқамандони телевизиони синамо ва як саломи хоси дигар ҳам дорем ба ҳамаи он нафароне ки барномаи асрори филмофариро пайваста ҳар рӯзи якшанбе интизор мешаванд. Тавре медонед, мо дар нашрҳои қаблӣ аз филмҳои зиёде мегуфтем, аммо бори аввал аст аз фаъолияти ҷавонҳое қисса мекунем ки нафас нафас дилҳошон барои рушди синамои ватан дар тапиш аст ва кӯшиш доранд бо филмҳои хубу сарҳадгузарашон фазои синамои тоҷикро боз ҳам пурратар намоянд. Яъне дар ин нашри барнома мо аз фаъолияти суғд синамо ва филми ба тозагӣ рӯй навор овардаи онҳо сайёра ранги ваз мекунад ҳарф мезанем. духтари сайҳун, коса, 12 соли интизорӣ, тангно, паймон ва ахиран сайёра ранги ваз мекунад. ин рӯйхати филмҳоест ки аз рӯзи аввали фаъолияти суғд синамо барои дӯстдорони кино пешниҳод намудааст. муҳаббат ба касб, аз худ боқӣ мондани мерос ва дидани тамошобини ихтиёрии зиёд дар кинотолорҳо, ин аст он чизе ки бачаҳои бонанги суғд синаморо ба пеш мебарад. имрӯз дӯстони азиз, дар ин нашри барнома фурсате ки дар ихтиёр дорем, кӯшиш мекунем аз чӣ гуна рӯй навор овардани филми ҳунари сайёра ранги ваз мекунад бароятон маълумот бидиҳем. Киностудияи суғд синамо тақдим мекунад. Прошу знакомиться, Фарид Бахромович, генеральный директор компании «Мурод». Сергей Михайлович Прощин, руководитель концерна «Ватан». Добрый вечер. аз созандагони филми тангно. боз пиёда меравем. Боз вайрон шуд. И этот тост я хочу поднять за своего наследника, моего любимого и единственного сына. Он смысл моей жизни. Писари ман аз ҳеҷ чиз камбудӣ надошт. рост Рост! ӯ муҳаббати ҳақиқии падариро медонист. сайёра ном дорад. номзади хуршед. хуршед ба наздики бог хонадор мешавад. як бор гӯш кун, ман модар. И ман кӯдак нестам. Речь не идет о партнерстве. Мы хотим купить вашу компанию. Всю инфраструктуру. И я не продаюсь. чун филм ба тозагӣ рӯйнавор омадааст ва аксарият дар бораи он қариб ки чизе намедонанд, аз ин хотир мо қарор додем аввалан трейлери онро бароятон пешниҳод намоем, то ба мазмун каме сарфаҳм равед ва ё ҳадди ақал донед ки филм чӣ гуна аст. شما میخواهید که من فرید بهرامович رو فروشم؟ ما میخوایم که شما انتخابی درست کنید. хати сюжет дар бораи духтаре бо номи сайёра қисса мекунад ки фарзанди тоҷири муваффақ Фаридро ба қатл мерасонад. қасоси падар аз қотили писар. ӯ мехоҳад сайёра барои ин кирдори манфураш ҷавоб бидиҳад, аммо баъдан маълум мешавад ин духтар ягона меросбари ӯро дар батнаш ба воя расонида истодааст. иловатан дунёи сайёра ки андеша дошт на ҳама мушкилиҳоро бо пулу мол метавон ҳал кард ва хушбахтии самимӣ танҳо дороӣ нест, Фаридро бештар ба худ ҷалб намуд. ӯ дарк намуд ки дар тарбияи фарзанд хеле саҳлангорӣ кардааст ва барои писараш аслан падари хубе набуд. ӯ ҳама корро анҷом медиҳад то ягона меросбарашро ба даст гирад. ҳамаи муборизаи қисса аз ҳамин ҷо шурӯъ мешавад ва тақдир инҳоро чунон ба ҳам меорад ки инҳо дар байни кӯҳ якҷоя зиндагӣ мекунанд ва аз дунёи ботинии якдигар хабардор мешаванд ва дар симои як духтари донишҷӯе ки ҳанӯз таҷрибаи зиндагӣ надорад, қаҳрамони асосии филм Фарид ки вай фикр мекард тамоми дунёро дорад, вай фикр мекард доротарин инсони рӯи замин аст, мефаҳмад ки аз ҳама камбағалтарин инсоне ҳаст, барои он ки арзишҳои маънавии зиндагиш холӣ буд ва дар симои як духтари 18-сола вай барои худаш дунёи навро кашф мекунад. ҳамин ҷазобияти хати сюжет буд ки аз аввал Қурбони Собир мафтуну шайдои ин лоиҳа шуд. филмномаро хонум хеле аз филмнома хушам омад, хеле яъне банду басту устухонбандию яъне заду хурдҳое ки дар филмнома буд, яъне ба ҳама талаботҳои филмсозӣ ҷавобгӯ буд ва ман масалан одам дарҳол мега ки худо оё муяссар меша ки
همین کار عملی شود. خوشبختانه یعنی مهلت‌های انتظاریمان انجام شد. کار به جایی رسید که عاقبت یعنی سر صحنه رسیدیم و فیلمبرداری شروع شد. интихоби ҳунармандон барои коргардоне ки аллакай дастаи муттаҳиди худро дорад кори мушкил наафтод. чандин сол аст ки Муҳиддини Музаффар қариб ки бо ҳамин ҳунармандон сару кор дорад. барои мо интихоби ҳунармандон ҳам бисёр сахт буд, барои он ки дар ин муддати кӯтоҳ бояд корҳои зиёдро ба анҷом мерасонем. бозам муроҷиат кардем ба ҳамон ҳунармандоне ки боварие ки мо аз якдигарро аз як нигоҳ аз як ҷумла мефаҳмем. барои ҳаминам ман фикр мекунам хато накардем аз кори ҳунармандон дар ин филм. қаноатбахш ҳастем ҳам таҳмина раҷабова, ҳам қурбони собир, ҳам хуршед мустафоев, ҳам нурулло, ҳам тағоимурод розиқов, ҳам дилбар сулаймонова кори худашонро хуб ба анҷом расонданд. ҳунарпеша ва натоқи хушсимову хушсадо Тамина Раҷабова бори сеюм аст ки дар Суғсинамо нақш меофарад. аввалин маротиба соли 2013 дар филми Паймон даъват шуд ва шиносои ӯ бо Муҳиддин Музаффар аз ҳамин ҷо хубтар шурӯъ гардид. бисёри нафароне ки филми Паймона дидагӣ ҳастанд ва филм дар бораи филми Паймон дидагӣ ҳастанд медонанд ки чӣ қадр мо қатъи Муҳиддин дар саҳна ҷанги сахт шудагӣ будем. яъне ки ноҳамдигарфаҳмӣ буд. филми нав ки буд ноҳамдигарфаҳмӣ буд. ту мана гуфтади ки гирья накунин, гирья ҳамаш. Ман кам дар бораи гирья Ман хуб гирья набошам, ты мне постановку ставишь слёзы. Ман дар бораи он шумо фаҳмодаи шудам гапа. На танҳо гирья, на танҳо гирья, балки павзаҳои вай. Ту мард не. Ту фаҳмад. Ту дардро иҷро накардӣ. Он тарафа рафт, он тарафа баша зад. Бардошта зад он тарафа. характери Муҳиддина ман омӯхтагӣ. барои ман девонагие ки дар саҳна мекунад ин коргардон ягон чизи нав нест. омӯхтагӣ аст, ягон чизи нав нест. яъне ки вай дод мезад ва як чиз талаб мекунад. барои ман чизи нав нест ки ман ваҳ гӯям қар кунам бурому равам. ягона чизе ки ҳамин бисёр монда мекунад аррасу ҳамин девонагии Муҳиддини Музаффар дар саҳна каме хаста мекунад. ҳунарманда одама ман намедонам дигар каса не, маҳз ҳунарманда. аммо дар фарқият аз Тамина Раҷабова Қурбони Собир сахтгириҳои коргардонро фолинег мепиндорад ва ӯ ҷанҷолу мушкилиҳоро дар майдони сабт нофаҳмиҳои эҷодӣ унвон мекунад. вақте ки инҷиқи ҳунар ба ҳунар мезана ром мешан, яъне якиш дар дигариш об мешава, якера фарз кардем мефаҳма дасти, яъне вақте ки ин беақлиҳо сӯи ақл меран кор бурд мекуна, филмсозӣ бурд мекуна, ҳунар бурд мекуна ва адабиёт. яъне ҳамин хел буд. ман намешуморам ки хеле инҷиқи сахт аст, яъне талаботаш зиёд аст. бо дидани шумо чашматона гирезонем мале ман фикр мекунам агар ҳанги гира дам хел нигоҳ кард чашмаша гирезам. ман аз ту рафтам Муҳиддин, ҳозир ман душ лози крупни план хоҳем ва хоҳем мегирим ара бин карда буд, фалон карда буд, фалон карда буд. дил иҷо омад. дар ҳамон кулба як баҳси бисёр шадиде доштем бо Муҳиддин. яъне як ҷоеро кӯтоҳ кард, масалан як пораеро гирифт ва ин пораро дар канор як пораи дига монд ва ширеш кард ва ман мувофиқ набудам бо Муҳиддин. аммо барои он ки Муҳиддин фаҳма ки ин кораш нодуруст аст, яъне соатҳо тӯл кашид ки баъд фаҳмид. аммо ман ҳақ будам. имрӯзам Муҳиддин ҳам медонист ки ман ҳақ будам. чаро яъне ин пораи баъдӣ аз авҷ мерафт, яъне чизое дар ҷое ки мо партофтем, Муҳиддин партофт, намерасид дар инҷа. барои мин камбудӣ дошт. ман гуфтам ин кора накун, ё агар мекунӣ мо бояд ким чӣ кор, хуб дигар ёдам нест. аммо ҳамин кифоя буд ки мо намедонам тақрибан як 3 соат баҳсмон хеле тӯлонӣ буд. дар санъати киносозӣ коргардонро аслан офаридгори филм унвон мекунанд ва бурду бохти филм аз истеъдоду маҳорати ӯ хеле вобастагӣ дорад. аз ин рӯ ӯ дар майдони сабт аз ҳама дида зиёдтар масъулият ҳис мекунад ва гоҳо ҳунарманд мешаваду гоҳи дигар наворбардор. гирифтем дута тухми дигар монде деталь
باید درشی تو و کردنشه این تو هم گرفته اینجا آوردنشه میشه استوب میتین این خودش میگیریم دیتال میتیم شش میپزد اینجا مودگیش میگیریم میشه مودگیش میگیریم یک دیگه کادرشون میتیم که یا گلا پوخ با کسی مراجعت نکنید التماس دخترم دخترم رو ترسوندی توی درون گتی دوا درشی اوچا جان با من باور کنید همش خوب میشود من هم خط شدگیم دست کو و با هم مونه وقتی که بگفت خودی وای آدمی گور کاله بایی خیلی نگاه کنید تو چی رو در نظر داری گویی؟ کما فکر نپرژینش باشه؟ من همین تو چی رو در نظر داری؟ تو چرا در نظر داری؟ бисёриҳо бар он назаранд ки барои филми хубе сабт кардан пеш аз ҳама маблағ лозим аст. қисми дигар мегӯянд ки на филмнома ва ё коргардони хуб асосии муваффақияти филм шуда метавонад. ин ҳама то наворбардорӣ, аммо раванди сабт мушкилиҳои аз ин ҳам зиёдтар дорад. агар аҳамият дода бошед мо бо чизҳои нолозим ҳамеша рӯбарӯ мешавем, аммо ҳамон вақте ки онҳо бароямон лозим мешаванд пайдо карда наметавонем. ва Муҳиддини Музаффар дар сабти филми мазкур айнан бо ҳамин чиз рӯбарӯ шуд. тавре медонед зимистони соли 2017 камбарф баромад ва ин барои гурӯҳи эҷодии техникии филм мушкилии бузурге буд, зеро бояд як қисми филм дар фасли сармо сабт мешуд. хуб, вобаста ба ин ва дигар осои нокушодаи филм таваҷҷӯҳи шуморо ба идомаи барнома ҷалб мекунем. филм асосан дар шаҳри Хуҷанд наворбардорӣ шудааст, аммо барои сабти баъзе саҳнаҳои дигар гурӯҳи корӣ ба деҳаи Угуки ноҳияи Деваштиҷ ва аз он ҷо ба пойтахти кишвар шаҳри Душанбе омаданд. макони сабт дар дили Тоҷикистон консерваторияи миллӣ буд. филм наздики 2 соат давом мекунад ва дар ин муддат 4 фасли сол иваз мешавад. мо ҳоло аз кӯчонидани таҷҳизотҳои сабт аз ин объект ба объекти дигар, аз ин деҳа ба деҳаи дигар ва аз ин шаҳр ба шаҳри дигар не, балки аз барфе мегӯем, ки аз интизор шуданаш баъзе нафарони дар филм саҳм дошта онро хоб медиданд. баъд аз он ки масалан қисмати ҳавои мӯътадилу ҳавои офтобиш тамом шуд, яъне мо бояд тӯфон интизор шудем ва тақрибан 2 моҳ мо зиёдтар интизор шудем ва барф наборид. мутаассифона ман намедонам, ҳоло филма бибинем баъд бақияша гап мезанем, аммо он тӯфон як тӯфоне шуд, як омаду хеле кам буд барои он тӯфоне ки дар филм зикрш меравад, хеле кам буд ва ин мушкили хеле сахт буд. гап сари макони сабт дар деҳаи Угуки ноҳияи Деваштиҷ меравад. дар ин макон мувофиқи хати сӯжа кулбае лозим буд. аз ин рӯ бачаҳо онро худашон сохтанд. ҷоҳо дародаган инҷи вайқадан баҳкон ту мо барои сёмка махе шуда адар меброду поина мебинад мошино мебиёдем поинда ман ин ҷаан сони унта сурфача мешад ман инҷа айни сал баланд мешад. баъд аз чанд рӯз болои деворҳои похса кулбаи оддӣ ва зебои қомат афрохт ва гурӯҳ баъдан ба наворбардорӣ шурӯъ намуданд. пас аз сабти саҳнаҳои лозима акнун барояшон барф лозим буд, лекин табиат бо Муҳиддини Музаффар забонияк карда натавонист. аз ин хотир онҳо мақсад гузоштанд субҳ ба шаҳристон сафар намоянд ва саҳнаҳои барфро дар он ҷо сабт кунанд. аммо субҳ эшонро тӯҳфаи аҷибе аз ҷониби табиат интизор буд. хурсандии онҳо ҳадду канор надошт. замоне ки барф борид хеле баҳор шуда буд
و اون برفی که تقریبا از یک وجب زیادتر بود در مدت یک و نیم روز با آب شدن سر کرد و این کار خیلی دهشتناک کرده بود. як мушкилии кӯчаки дигари филм ки барои ҳунарманд қурбони собир дар корҳояш халал мерасонид риш ва мӯйлаби аз меъёр зиёд давидааш буд. бачаҳо пайваста таъкид менамуданд ки ҳунарманд ришашро қайчӣ назанад, зеро барояшон гузашти вақтро нишон додан хело муҳим буд. ба фикри ман ки ҳамаи бачаҳо бори аввал пои пиёда қадам заданд ва манам ҳатто хонуми нозанин тахминан бори аввал دیگه هم وقت یعنی امکانی با ماشین آمدن بود ولی ماشین اینجا نتونست آمدن. همین جایی که گفتیم این کلبچه نازنین ما و اطراف همه زمستانی پوری برف و همون لحظه و همون حالتی را ما نگران بودیم که مثلا حالا فراهم آمده. تحمین رجب و غیر از مشکلی عظیمی که ما بعدتر اطرافش حرف خواهیم زد باز در نواختن اسکریپت نیز اذیت میکشید. خیالم با که همش آسان همین یک چیزش قیده هم اسکریپت. با غیر از اونی که دوشنبه به کنسرواتوری برفته خوندم با барои ҳарчи воқеӣ баромадани баъзе саҳнаҳои дигар тайягарон аз роҳҳои гуногун истифода менамуданд. масалан ҷӯшидани оби мошинро онҳо бо истифодаи испанд нишон доданд. таҳиягарон бо ҳунармандони ҷалбкардаашон мушкилӣ надоштанд, зеро онҳо аз дилхо ҳолат ба хубӣ метавонистанд раҳо ёбанд. дар ин саҳна он вазни он дарде ки дар ҳаёти худам доштам ба хотир овардам. ба дигар саҳна гузаштан барои хеле вазнин буд. дар филм нақшҳои дигарро тағоимурод розиқов, абдумумин шарифов, дилбар сулаймонова, нурло ҳақназаров, хуршед мустафоев ва умар алиев бозиданд. ҳамчунин сароянда толиб исмоилов бори аввал нақши асосии худро бо ҳамин филм дар синемо иҷро намуд. барояш иҷрои образи хуршед ё худ дӯстдори сайёра насиб гашт. сайёра ранг иваз мекунад. дар синамои ҷаҳон амалҳое ки метавонанд ба саломатии худи ҳунарманд зарар биёранд нафарони махсусе бо номи каскадёрҳо анҷом медиҳанд. аммо ҳастанд ҳунармандоне ки ягон ҷузъи нақши худро ба дигаре бовар намекунанд ва онҳо ба ҳама мушкилӣ худ тоб меоранд. гуфт ки каме амхел кунед апа ки поятон гӯё лат хурду шумо каме афтидед. хоб гуфтам ман омода шудам, аз худам акун гуфтам ҳамин чиза иҷро мекунам, аммо ман надидам ки дар паси почаи ман як дарахти кӯтоҳака коч хеле ки дар кӯҳ мебарояд ку дарахти кӯтоҳ ва барф болоша пӯшондагӣ будааст, ман надидам ва ҳамун лаҳза гуфтам каме почаамро ба ҳамун зарб медиҳаму меғалтам. ҳамин хеле шуд ки поям печид. ман надидам ки болояш барф пӯшидагӣ буд. поям дар ҳамун дарахт печид. ҳайати кори дар филми сайёра ранг иваз мекунад иборат аз мутахассисони ҳирфаӣ ва ҷавонони соҳибзавқ амсоли худи коргардон муҳиддин музаффар, продюсер дилошуб орифзода, муаллиф бахтиёр каримов, директори филм осим орифпур, наворбардор тайягар даврон восидӣ ва чанди дигар буданд. филм бо дастгирии роҳбарияти вилояти суғд ва соҳибкорону сарпарастони ватанӣ рӯй навор оварда шудааст. филми мазкур аз моҳи сентябри соли 2018 дар пардаи кинотолорҳои ватанӣ пайдо шуд ва тайягарон нақша доранд онро берун аз кишвар низ намоиш бидиҳанд. наздиктарин нақшаҳои сохтсинамо ин на ин ки филмбардорӣ аст, балки
намоиш додани филмҳои сухтсинамо дар тамоми ҷумҳурӣ, дар шаҳрҳои Русия, дар шаҳрҳои Самарқанду Бухоро, дар Тошканд. барои он ки аллакай сеюм филм мешавад ки рӯи экран омадааст, аммо тамоми ҷумҳурӣ аз ин филмҳо дидан накардаанд. яъне нақшаи шашмоҳаи ояндаи мо ҳарчи зиёдтар фаро гирифтани толорҳои синемо чӣ дар дохили ҷумҳурӣ, чӣ дар берун аз он. рӯи кор омадани чунин филмҳо дар дили бинандаи синамои тоҷик шӯлаи умед фурӯзон мекунад ва мо ба ояндаи неку дурахшони синамои ватан боз ҳам умеди бештар пайдо мекунем. бачаҳо барои ин кӯшиш доранд ва онҳо талош мекунанд то дар оянда ба кинотолорҳои хориҷ филмҳое баранд ки аз тамошояшон ҳисси ифтихор дар онҳо пайдо шавад. мерасад рӯзе ки ҳама аз ҷой бархоста барои синамои тоҷик каф мекӯбад. барои ин аз мо танҳо дастгирии тайяргарони тоҷик лозим аст. дастгири мо чист? дастгири мо танҳо тамошои филмҳои истеҳсолнамудаи онҳост. дӯстони азиз, инҷо барномаи навбати асрори филмофарӣ ба анҷом расид. барномаро ман Акбари Ёр ва ҷамъи ҳамкоронам барои шумо омода кардем. то дидори баъдӣ. сарбаланд бошед дӯстон.